тамошобинони арҷманд салом. нашри нахустини барномаи иттилоотии криминалии милитсия хабар медиҳад ин лаҳза манзури шумо мешавад. барномаи мазкур ба хотири баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва расонидани маълумоти дақиқ вобаста ба ҳодисаҳои ҷиноӣ ҳамчунин ҳуқуқвайронкуниҳои содиршуда таҳия гардида шуморо ба фаъолияти мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд шинос менамояд. ин барнома дар натиҷаи ҳамкории маркази матбуоти раёсати вазорати корҳои дохилӣ ва идораи телевизион ва радиои вилояти суғд омода ва аз ин баъд ҳафтаи як маротиба оиди чорабиниҳои ҳуқуқе ки милитсия барои таъмини суботу осоиштагии шаҳрвандон баргузор намудааст намоиш дода мешавад. дар студия акбар шарифзода сархати хабарҳои барномаи имрӯза чунин аст. куштори ҳамдиҳа дар заминаи хусумат. чароомӯзгори собиқадор дар ноҳияи ашт ҷинояти вазнин содир намуд. дар панҷакент марди 46 сола собиқ домодашро ба ҳалокат расонид. мусодираи 39 кило ҳашиш, боздошти 2 наштаҷаллоб дар Истаравшан, воридоти 2 тонна қимаи муҳлати истеъмолаш гузашта, қочоқчии маҳсулоти пассифат дастгир гардид. ошкорёбии 36 далели дуздӣ дар Хуҷанд. дар ҳолати мастӣ идора кардани нақлиёт оқибати вазнин дорад. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. вақте кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок содир мешаванд, албатта боиси таассуф аст, зеро пушти ҳар як чунин амал ҳуқуқҳои поймолшуда ва зарари моддию маънавии шаҳрвандон меистад. гузориши аввалини барнома дар хусуси ҷинояти одамкушие маълумот медиҳад ки дар ноҳияи ашт содир шудааст. шаҳрванд муҳаммадамин раҳматов, сокини деҳаи пискокати ноҳияи ашт, бо бардошти 4 ҷароҳати вазнин аз корд маҷбуран аз ҳаёт маҳрум гардид. дар ин ҷиноят ҳамдеҳаи ӯ раҳматҷон ҷураев, омӯзгори собиқадор, гумонбар дониста мешавад. дар саҳни ҳавлии истиқоматиаш бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардидани ҷасади шаҳрванд раҳматов муҳаммадамин дултаевич, соли таваллудаш 1959, сокини деҳаи пискокати ноҳияи ашт, аз бераҳмии нафаре дарак медод ки дар озодӣ миёни тӯдаи инсонҳо гаштани ӯ хатарнок аст. ҷиноят санаи 25 феврал шабона содир шуда, қотил бо истифода аз корд 4 маротиба ба узвҳои бадани марҳум ҷароҳати ҷисмонӣ расонида ҳаракатҳои ҷиноятиашро ба охир мерасонад. кормандони мақомоти милитсия бо гузаронидани маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ баъди 5 шабонарӯзи ҳодиса гумонбарро дастгир намуданд. ҷураев раҳматҷон қурбонович, соли таваллудаш 1958, омӯзгори собиқадор ва яке аз шахсиятҳои бонуфузи деҳаи пискокат, дар заминаи доштани хусумати шахсӣ бо роҳи ҷиноят аз ҳамдиҳааш ба таври худ қасос гирифтааст. ҷураев ангезаи ҷиноятро ба суханҳое рабт медиҳад ки гӯё марҳум нисбати ӯ ғайбат карда бошад ва ин гуфтаҳои таҳқиромез шахсияти ӯро дар байни ҳамдиҳагон паст намудааст. мақсади ман расондани зарари моддӣ буд. сабаби он ҳақоратҳои қабеҳи раҳмати марҳум дар ҳаққи ман мебошад ки вай дар байни ҳамун мардумҳои сару кордошдааш гуфтааст гӯё ки ман марде ки ҳаромхӯр. корношоям сохтани чархҳои автомашини тамғаи старекси ба муҳаммадамин раҳматов тааллуқ дошта, ҳаракатҳои ибтидоӣ дар ҷинояти мазкур буда, баъди бохабар гаштани соҳибмулк ва шинохтани нафари зараррасон ба ҷинояти одамкушӣ хотима меёбад. аз қафаям давида аз ман тезтар будааст ҳаракаташ омада аз кифти чапам дошта бароям фонарика дошт, дасташани фонарик буд равшан. сони шинохт мана ки шинохт, ман гуфтам акун ин мана шинохт, пагоҳ ҳама ҷоға овоза мекунад, мегӯяд дар вай мешад, ман акун назди халқба шарманда мешавам, гуфта таҳлука афтодам. амоли баъд ҳеҷ гоҳ ба кас обрӯ наовардааст ва нахоҳад овард. кирдори содирнамудаи гумонбар раҳматҷон ҷураев ҳарчанд пинҳонӣ содир шудааст, сарбастагиаш дер давом накард. барои маҷбуран маҳрум сохтан аз ҳаёт нисбати ӯ бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. хело дарднок аст агар инсонҳо на бо роҳи табиӣ, балки маҷбуран тарки дунё кунанд. сӯҷаи навбатӣ низ вобаста ба ҷинояти одамкушӣ таҳия гардидааст.
умарбек зиёев истиқоматкунандаи деҳаи суфиёни ҷамоати деҳоти халифа ҳасани шаҳри панҷакент собиқ домодашро бо истифода аз корд ба ҳалокат расонид. гумонбаршаванда дар натиҷаи муноқиша ба миён омада ҷавони 31-соларо як маротиба бо корд мезанад ки боиси ба ҳалокат расидан мешавад. дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ҷудошавии оилаҳо падидааст ки дар таҷрибаи ҳаётӣ дидаему шунидаем. баъди чунин ҳолатҳо бадбиниву душманӣ миёни ҳамдигар ҳақиқати талхест ки кам касон аз он ба осонӣ халос мешаванд. дар ҷамоати деҳоти халифа ҳасани шаҳри панҷакент маҳз ҳамин гуна ҳолат боиси рух додани ҷинояти махсусан вазнин гардид. ҷасади Карим Бобоҷонови 31-сола сокини деҳаи Суфиён санаи 1 март дар қади шоҳрои айни Панҷакент ҳудуди зодгоҳаш бо захмҳои бурида дар қисмати гардан дарёфт гардид. гурӯҳи фаври тафтишотии мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакент бо изи гарм бо гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ ва ҳаракатҳои тафтишотӣ шахсияти гумонбарро муайян намуд. шаҳрванд Зиёев Умарбек Ҳазратқулович соли таваллудаш 1972 ягона нафарест ки дар ҷинояти мазкур ба ҳайси гумонбар дастгир ва бозпурсӣ шудааст. мо зарба задем тавассути ко бо истифодаи ко Бобоҷонов Карим чӣ шуд? Ягон чӣ не мана тела доду гузашт монда рафтам. Бобоҷонов барои гумонбаршаванда собиқ домод аст. Соли 2012 бо духтари Умарбек Зиёев хонадор шуда баъдан оилаи онҳо дар натиҷаи номуросоӣ пош мехӯрад. Аммо бадбиниву таҳқир намудани якдигар беохир идома меёбад ки оқибат ба ҷинояти одамкушӣ анҷомид. Аз рӯи нишондоди гумонбаршаванда шоми 1 март тахминан соатҳои 19:30 Зиёев ки дар ҳолати мастӣ қарор дошт бо собиқ домодаш ҳангоми рӯбарӯ шудан байнашон муноқишаи лафзӣ сурат мегирад. Зиёев корди дар ҷайбаш буда ро истифода карда бо расонидани як зарбаи марговар дар қисмати гардан ҳаракатҳояшро хотима медиҳад. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ оқибати кирдори ба ҷомеа хавфнок аст ки нисбати Умарбек Зиёев татбиқ гардид. ҳафтаи равон кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ 39 килограмм воситаи нашадори намуди ҳашишро аз ду сокини вилояти Хатлон мусодира намуданд. Нашаҷалобон қасд доштанд ки ин миқдор маводи мухаддирро дар ҳудуди вилояти Суғд ба муомилот бароранд. тафсилоти мавзӯъ дар гузориши навбатии барнома. гардиши воситаи нашадор яке аз унсурҳои таҳдидкунанда ба саломатии инсон буда василаест байни ҳаёту марг. воситаи нашадор дар кадом намуде ки набошад дорои хусусиятҳоест ки танҳо ба кас нороҳатӣ меоварад. дар натиҷаи як чорабинӣ бо барори оперативӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан 2 нафар аъзои шабакаи муташаккили нашаҷаллобиро ки мехостанд дар ҳудуди шаҳри Истаравшан воситаи нашадорро ба миқдори махсусан калон ба муомилот бароранд дастгир намуданд. шаҳрвандон Кобулиев Ҳамза Нодирович соли таваллудаш 1986 ва Наврӯзи Ҷамъаназар соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Дашти Ҷуми ноҳияи Шамсуддини Шоҳини вилояти Хатлон дар ин ҳолати ҷиноятӣ ҳамчун гумонбар дастгир ва дар нақлиёти ба онҳо тааллуқ дошта сабукрави тамғаи Opel 39 килограмм маводи мухаддир дарёфту мусодира шудааст ки намуди ҳашиш мебошад. من به همین کار دست زدم فقط یک مقصد داشتم مقصدم پول کار کردن بود و مقصدم نرسیدم کارمندای میلیسیا مرا قپیدن. гумонбаршавандаҳо бо маслиҳати пешакӣ воситаи нашадорро дар сабукрав ҷойгир намуда қасди дар вилояти Суғд ба фурӯш баровардани онро доштанд. ҳарчанд медонистанд ки аз ин кирдор саломатии ҷомеа зарар мебинад, аммо замири пойбанди нафсу ҷиноятпешагӣ хислатҳои инсондӯстиро нодида гирифт. با مواد مخدر در ماشین جو کردیم اومدیم واقعا کمزه در ناحیه استراوشان شهر استراوشان ما رو دستگیر کردن کماندو میلیتیا. با کدام مقصد مواد مخدر استراوشان آوردید؟ مقصد ما همین بار فروختن سون کار کردن. 39 килограмм ҳашиши аз нашаҷалобон мусодира шуда тибқи хулосаи ташхис мухаддароти нав кор карда шудааст ки таъсирнокӣ ва хафнокӣ бештар дорад. аз рӯи ҳодисаи ҷиноятӣ барои муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор нисбати шаҳрвандон Ҳамза Кобулиев ва Наврӯзи Ҷамъаназар бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Истаравшан барои муайян намудани ҳаммаслакони гумонбаршавандаҳо ва дигар аъзоёни гурӯҳ чорабиниҳои иловагии оперативӣ тафтишотӣ ба роҳ монда шудааст. ба муомилот баровардани маҳсулоти пассифат ва муҳлати истеъмолаш гузашта оқибати ногувор дошта ҷиноят ба муқобили саломатӣ аст. кормандони милитсия дар натиҷаи чорабиниҳои дахлдори оперативӣ 2 тонна маҳсулоти гӯшти пассифатро мусодира намуданд.
қимаи мурғии муҳлати истеъмолаш гузашта ба сокини 33 солаи ноҳияи рӯдакӣ тааллуқ дошта дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо мақсади интиқол додан ба шаҳри Душанбе нигоҳдорӣ шудааст. маҳсулоти пассифат ва дар навбати худ муҳлати истеъмолаш гузашта мисли заҳрест ки ба ҳаёт ва саломатии истеъмолкунанда таҳдид мекунад. дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд як ҳолати ба муомилот баровардани қимаи мурғии муҳлати истифодабариаш гузаштаро дар ҳудуди вилояти Суғд ошкор намуданд. 2000 килограмм қимаи мурғии истеҳсоли хориҷа ба Шаҳрванд Ҷураев Олим Шарифович, соли таваллудаш 1985, истиқоматкунандаи деҳаи Сомони ноҳияи рӯдакӣ тааллуқ дошта, бо мақсади минбаъд ворид намудан ба бозори истеъмолӣ дар суроғаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷамоати деҳоти Унҷи кӯчаи Ватан ҳавлии 4 дар ҳолати ғайристандартӣ нигаҳдорӣ шудааст. ай Қирғизистон ва Тоҷикистон мурғ фарш медаровардем. Чӣ хел медаровардем? ай тарафи Қистақӯз медаровардем. Ягон ҳуҷҷатгузорӣ мекардем? ҳуҷҷатгузорӣ намекардем. аз рӯи нақшаи дастгир шуда маҳсулоти гӯштӣ бояд ба бозори фаровони ноҳияи Синои шаҳри Душанбе барои фурӯш интиқол меёфт. доираи муайяни харидорон ин маҳсулотро коркард гузаронида минбаъд ба гардиши истеъмолӣ медароварданд. Шаҳрванд Ҷураев Олим Шарифович ҳамчун соҳибкори инфиродӣ дар ҳудуди вилояти Суғд ба хариду фурӯши маҳсулотҳои гӯшти фарш машғул гашта, дидаву дониста ки нигоҳ доштан ба соҳибияти каси дигар додан ва интиқоли ин намуд маҳсулотҳо, яъне ба талаботи бехатарӣ барои ҳаёт ва саломатии истеъмолкунандагон ҷавобгӯй набудан ман аст. санаи 15 феврали соли 2018 аз ҷумҳурии Қирғизистон 2000 килограмм маҳсулоти намуди фарши мурғӣ ки истеҳсолаш ҷумҳурии Қазоқистон мебошад, ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуда бо мақсади дар оянда ба соҳибияти каси дигар додан ки маҳсулоти ба саломатии истеъмолкунандагон ҷавобгӯ намебошад, ворид намудааст. қимаи пассифат дар 151 адад қуттӣ нигаҳдорӣ шуда вазнаш 2 тонна мебошад ва ба гуфти фурӯшанда 26 000 сомонӣ арзиш дорад. мувофиқи хулосаи ташхис, қимаҳои муҳлати истеъмолаш гузашта ба талаботи бехатарӣ, ҳаёт ва саломатии истеъмолкунандагон хатарнок мебошад. аз рӯи ин ҳодисаи ҷиноятӣ нисбати Ҷураев бо моддаи 209 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. фоидае ки бар ивази саломатии ҷомеа ба даст меояд ҳеҷ гоҳ баракат надорад. аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми дучор шудан ба чунин ҳолатҳо ба мақомотҳои дахтор ҳамкорӣ намуда, ҳамчун истеъмолкунанда ҳуқуқҳои худро ҳифз намоянд. дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд кормандони милитсия нафареро боздошт намуданд ки дар содир намудани дуздиҳои бисёрлаҳзаина гумонбар дониста мешавад. ҷаъфар Ҷураеви 38 сола сокини шаҳри Хуҷанд ки қаблан соли 2001 бо моддаи 201 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст, ин навбат 31 лаҳзаи дуздиро дар мағоза ва марказҳои савдои ҳудуди Хуҷанд содир намудааст. 31 кирдори ба ҷомеа хавфнок, 31 ҳаракати зиёновари ҷиноятӣ ки зарари умумии он зиёда аз 16 000 сомонӣ аст, ба нафаре нисбат дода мешавад ки дар 31 ҳолат ғайриқонунӣ молу маҳсулоти соҳибкоронро аз мағоза, марказҳои савдо ва бозорҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд дуздидааст. дар натиҷаи гузаронидани чорабинҳои оперативӣ кормандони мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд, Шаҳрванд Ҷураев Ҷаъфар Ҷураевич, соли таваллудаш 1980, сокини ҳамин шаҳрро бо ҷурми тасарруфи молу ашёи мардум дастгир намуданд. давоми моҳҳои январ ва феврали соли равон гумонбаршаванда Ҷураев дуздиҳоро содир намудааст. озодона бо баҳонаи харид вориди мағоза гардидан ва пинҳон аз назари фурӯшанда маҳсулотро дар қабати либосҳо ҷойгир намуда бо худ бурдан услуби дуздиҳост ки Ҷаъфар Ҷураев 30 лаҳзаи дуздиро ҳамин гуна содир намудааст ва дар як ҳолати дигар санаи 14 феврал аз нуқтаи савдои ҳудуди бозори Афросиёб либосвориҳои гуногуни дар ароба бастабандишударо бо аробааш тасарруф кардааст ки маблағи он 13 000 сомонӣ аст. предмети сӯи ҳолати дуздиҳоро моеъи гигиенӣ барои шустани сар, яъне шампун ташкил медиҳад. Акчинimчик даҳко мешуд, сигарет медаромдам ё напитка мехӯрдам, ҳамун чизаи гифта мебаромдам.
аз ҳар мағоза аз 2 то 4 адад шампунҳои арзиши хуб дошта ва атриот ҳадафи Ҷураев қарор гирифтааст. Аз чунин кирдор зарари расондашуда ба ҳар як ҷабрида аз 54 то 400 сомонӣ мебошад. Маҳсулоти бо роҳи ҷиноят соҳибшударо минбаъд Ҷураев худро ҳамчун намояндаи ширкати парфюмерӣ муаррифӣ карда ба соҳибкорон фурӯхта даромади муфт ба даст овардааст. Дуздии либосворӣ бо ароба дар бозори Афросиёб охирин ҷаҳиши ҷиноятиест ки милитсия шахсияти ҷиноятпешаро муайян намуд. Шаҳрванд Ҷураев Ҷафар Ҷураевич аз мағозаи соҳибкорони инфиродӣ ба монанди аз мағозаи Ваҳдат, Муҳайё, Набиҷон маҳсулотҳои парфюмеро тасарруф намуда, минбаъд онро ба дигар соҳибкорон ки бо хариду фурӯши ин намуди маҳсулот машғул мебошанд, худро ҳамчун соҳибкор, ҳамчун корманди фирма муаррифӣ намуда, онро бо нархи нисбатан арзон фурӯхта маблағҳои ба дастовардаашро ба эҳтиёҷоти худ сарф намуд. Дуздиҳо аввалин аъмоли доғоварандаи Ҷафар Ҷураев набуда, номбурда қаблан бо моддаи 201 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст. Айни ҳол барои содир намудани ҷинояти дуздӣ нисбати ӯ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. Рондани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ аз дағалтарин қоидавайронкунии ҳаракати роҳ аст, ки метавонад боиси рух додани ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиётӣ шавад. Барои пешгирӣ аз чунин ҳолатҳо дар қонунҳои амалкунанда тағйирот оиди вазнинтар кардани намудҳои ҷазо ворид гардида бошад ҳам, мутаассифона боз ёфт мешаванд ронандаҳое ки дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиётро идора намуда, ҷони худ ва дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳро дар хатар мемонанд. ҳамкасбони мо аз гурӯҳи тарғиботии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят оиди ошкор гардидани чунин ҳуқуқвайронкуниҳо гузориш медиҳанд. тибқи таҳлилҳои оморӣ таи 2 моҳу 10 рӯзи сипаригаштаи соли равон ҳолатҳои идора намудани воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ 4 баробар ва беҳуҷҷати ронандагӣ 26 баробар нисбат ба соли 2017 кам гашта бошад. аз тарафи роҳбарият ва кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят ва сохторҳои поёнии он таи муддат 300 ҳолати идора намудани воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд, ки аз ҷумла 138 нафар ронандагоне ки воситаи нақлиётро дар ҳолати мастӣ идора менамуданд ошкор карда шуда. нисбати 80 нафари онҳо ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз бо маҳрум намудан аз ҳаққи идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 5 сол татбиқ карда шудааст. аз 26 нафари онҳо бошад ҷарима ба маблағи 300 нишондиҳанда барои исофҳо, яъне ба маблағи 390 000 сомонӣ ҷарима стонида шудааст. Аббосов номатон? Чӣ хел ҳолати кор чӣ хел шуд кормандои бозрасӣ боздоштӣ намудан шумо? 100 грамм якбар хӯрдам мошина кардам. ҳамзамон бо моддаи 336 қисми 1 барои аз тарафи шахси ҳуқуқи ронандагӣ надоштан идора кардани воситаҳои нақлиёт ва моддаи 336 қисми 2 барои ба шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад вогузоштани идораи воситаҳои нақлиёт 134 нафар ронандагони воситаи нақлиёт ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуда. аз 44 нафари онҳо ба маблағи 527 000 сомонӣ ҷарима стонида шудааст. инчунин бо моддаи 337 бошад барои идора кардани воситаи нақлиёт аз тарафи шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад ва дар ҳолати мастӣ қарор дорад. инчунин аз тарафи чунин шахсон барои идоракунӣ додани воситаи нақлиёт ба шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад ва дар ҳолати мастӣ қарор дорад 28 ҳолат ошкор карда шуда. аз 15 нафари онҳо ба маблағи 300 000 сомонӣ ҷарима стонида шудааст. дар умум таи 2 моҳу 9 рӯзи сипаригаштаи соли 2018 аз тарафи чунин шахсон ба маблағи 1 миллион 217 000 сомонӣ ҷарима стонида шудааст. ташвишовараш он аст ки вақтҳои охир чунин қоидавайронкуниҳо аз тарафи занон низ ба қайд гирифта шуда истодааст. трафик ронанда барои чӣ дар ҳолати мастӣ дар рули автомошина шуде ҳаёти худотонро дар хатар монда, ҳаёти роҳгузароро дар хатар мондагӣ. тағйироту иловаҳои ворид гардида агар аз як тараф баҳри паст гардондани сатҳи садаманокӣ равона гардида бошад, аз тарафи дигар баҳри баланд бардоштани сатҳи зиндагии шаҳрвандони кишвар равона гардиданд. бо пешниҳоди гузориши мазкур роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилоят мехоҳад ки пеши роҳи чунин қоидавайронкуниҳо дар ҳудуди вилоят саривақт гирифта шаванд. риоя накардани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ сабаб шуд ки дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 2 нақлиёти сабукрав ба ҳам бархӯрад.
дар натиҷаи ин садама 2 нафар ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардоштааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкасбони мо. санаи 10 марти соли 2018 тахминан соатҳои 23 дақиқа ронандаи автомошини тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатии TG 9159 KAT 02 Егамбердиев Маъмурҷон истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо роҳи дуюмин дараҷаи ҷамоати деҳотии истифсори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳаракат намуда ҳангоми баромадан ба роҳи асосии Конибодом Деҳмой дар километри 72 бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба автомошини тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатии TG 3492 VX 02 таҳти идораи ронанда Абдуллаев Насимҷон истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ки бо роҳи асосӣ ҳаракат мекард бархӯрдааст. дар натиҷаи ин садамаи нақлиёти ронандаи автомошини тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатии TG 9159 KAT 02 Егамбердиев Маъмурҷон ва мусофири автомошини мазкур Қаюмов Алишер ҳарду истиқоматкунандагони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошанд ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта ва беморхонаи марказии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бистарӣ гардиданд. таи чанд сол мешавад ки ҷавонони фаъоли гурӯҳи авангард ҳамчун ёварони милитсия дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ кӯмак мерасонанд. дар натиҷаи ҳамин гуна ҳамкориҳо аъзоёни гурӯҳи авангарди назди раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ташаббускорӣ нишон дода шахсияти ноболиғдухтари ба милитсия дастрас гардидаро муайян намуданд. ин амали онҳо барои баргардондани ноболиғ ба муҳити оила мусоидат намуд. кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров санаи 23 феврал тахминан соатҳои 23 дақиқа зимни гузарондани амалиёти шабона духтарбачаи 17 солаеро ки ба оварагардӣ машғул буд боздошт намуда ба қабулгоҳ таҳвилгоҳи ноболиғони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд воқеъ дар шаҳри Хуҷанд дастрас намуданд. наврас дорои касалии рӯҳӣ буда аз сабаби гум кардани хотира оиди шахсияти худ ва аҳли оила ҷои зист ва дигар маълумотҳо вобаста ба наздиконаш ки метавонист корбарии кормандони милитсияро осон гардонад пешниҳод карда натавонист. чунин омил боис гардид ки дастрасшуда то муайян намудани шахсият ва пайдо кардани наздиконаш дар қабулгоҳ таҳвилгоҳи ноболиғон давоми 5 шабона рӯз нигоҳ дошта шавад. ҷалби ёварони милитсия ҷавонони гурӯҳи авангарди назди хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд мусоидат намуд ки шахсияти духтари наврас муайян ва сиҳату саломат ба оила баргардад. бо интишори воқифнома ва паҳн намудани он тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ҷавонони гурӯҳи авангард масъулини милитсияро ба ҳадаф расонид. маълум гардид ки духтари ноболиғ Сайфурахон Суннатуллозода сокини ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфара буда санаи 23 феврал тахминан соатҳои 12:30 дақиқа аз хона баромада бедарак шудааст. برای پیشگیری نمودن تمام جنایت‌هایی که چه جنایت‌های مأموری جنایی با وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت همکاری داره. آغاز همین اوانگارد ما خیلی کم بودیم که شماره 25-26 نفر بودیم. امروز خیلی زیاد شده است. زیاد از 600 نفر هستیم که برای پیشگیری جنایت‌ها در ولایت سوخت همکاری داریم بین یکدیگر. тамошобинони азиз, ин буд хабару гузоришҳое ки то ин дам дастраси мо таҳиягарони барномаи милитсия хабар медиҳад гардид. маълумоти бештар оид ба вазъи ҷинояткорӣ ва натиҷаи фаъолияти милитсияро шумо метавонед аз сомонаи расмии вазорати корҳои дохилӣ дастрас намоед. барои ҳамкорӣ бо милитсия дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд телефони боварӣ 62222 тариқи шабонарӯзӣ фаъолият дошта шумо имкон доред дар ҳамкорӣ бо мақомоти корҳои дохилӣ барои пешгирӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ саҳмгузор бошед. дар Фарҷон бо умеди тансиҳатӣ ва хонаободии якояки шумо хоҳони онем ки ҳаёти осоиштаи дур аз кирдорҳои ҷиноятӣ шуморо ҳамсафар ва риояи қонун ки кафили рӯзгори пурсаодат аст бигзор барои ҳар яки мо одат бошад.